ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи Саудо ТВ. Дӯстони азиз, ҳамирӯза видеонавор мо хонаҳои қабул кардем ки пешниҳодтон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо заминҳо, хонаҳо, мошинҳо, квартираҳо, техникаҳо дошта бошед, метавонед суратҳош ҳамроҳи маълумотош дар имо WhatsApp рӯиш кунем, рекламаш мекунем, фурӯштам мегузорем. Имрӯза видеонавор дорем квартираи фурӯши аз шаҳри Душанбе, аз шаҳри Турсунзода, аз шаҳри Бохтар, хонаҳои фурӯши аз шаҳри Душанбе, аз ноҳияи Рӯдакӣ, аз ноҳияи Данғара, як акада аз Қурған замин ва хона дар Курай ва як бародара аз Душанбе замин дар Курай. Дар ҳамин навори имрӯза бо диққат тамошо кунед, элона лайкотона бизанед, дар канал подписатсия кунед. Бовар дорем ягон замини хона аз канали мо иншоалло арзонашам меоем бачако. Подписатсия кунед, фақат поддержка кунед ва дар комментария нависед аз куҷо то чанд сума шумо дар замин ё хона дар кор пешниҳодтон мекунем. Аз рӯи комментария дар навори бадна ялона сар мекунед, навора бо диққат то охир тамошо кунед бачаи азиз. мегзарем ба якум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дар ноҳияи Рӯдакӣ Чоргултепа мегӯянд дӯстон, ҳамун тарафо хулоси гап. 240,000 сомонӣ, 3 комната, 2.5 сотих замин масоҳат, гирди хона маҳкам. 240,000 сомонӣ. хона дар гардиши беморхонаи касалиҳои рӯҳӣ ҷойгир мебошад. мега ҳамун тарафо беморхонаи ҳамун тарафо бо хишти пухта хонаро бардоштанд. гирдаш маҳкам, 2.5 сотих замин масоҳат. дарунша вана коридор дорад, яъне ки ҳастай. ҷойи хуб дай, дар ҷойи беҳтарин ҷойгириш дагай, коридори дароз. хоб ба раҳи асфалта 20 минута раҳай мега, документам дора. хона соз, ремонтҳои хона бад нест. хулоси гап ки касоне ки мехара ҳамин рақамҳои 903 30 да занг бизанен, нашоти хона маслиҳат кунем бачаҳои азиз. мегзарем ба дуюм эълони имрӯза. яка мега салому алайкум мардум, ман хона ё замин мехарам, аз ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ боша мегирам, қиматам боша фарқ надора, ҳозирашта 100,000 сум дорум, метамоша мондагиша ҳармоҳа меспорам. касе дора муроҷиат куна, заминдоро ҳам ва хонадоро ҳам. касоне ки заминам дорем бачаҳо, маромад WhatsApp +7 977 занг занед ё ки нависен, заминтонро мехара, нашоти хона ҳуҷҷат факт далел мекуна, яъне ки документаша мета 100,000 тон мета, хонатонро мегира, яъне ҳармоҳа меспора. бачаҳои азиз, заминдоро хонадоро муроҷиат кунед. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дар ноҳияи Данғара ҷамоати Лолазор дӯстон. бо диққат маълумотаро гӯш кунед. 130,000 сум мега, ҳаққи ҳамсоя мардум зиндагӣ дорад. ҳамин хонаи просто вардоштиянд, болоша маҳкам кардан бо хишт. 4 комната, 8 сотих замин масоҳат дорад. 3 дар хона, баня ва кухни дар дарунаш ҳастай. меҳмонхонааш отдельни дӯстон, бо савдо мешавад. хона коробка, замин 8 сотих мебошад бо меҳмонхона, яъне ки 4 дар хона. харидори аниқ бошад, занг занед, маслиҳат мекунем, мегӯям соҳиби ҳамин хона дӯстон. 130,000 зангаватка маслиҳат кунед. мегзарем ба чорум эълони имрӯза. ана якада аз тарафҳои Душанбе аз 1 то 5 сотих замин дар Курай, аз ҳамин территория Душанбе либой ҷош боша, ҳамин WhatsApp +7 989 825 0547 занг бизанем бачаҳо, заминтонро мехара. мардуме ки замин дорен, ина шумо да як шанси калон, ҳамин ака чикор мекуна мехара. шумо дам замино дар кор боша, хонаҳо дар кор боша, дар WhatsApp мо нависен, мо худо хоҳад шуморо ҳам реклама мекунем, заминдоро хонадоро зангаватон мекунанд, нашоти пирсенша. мегзарем ба панҷум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Ҷавонон. ана бо диққат гӯш кунед. 300,000 сомонӣ, 4 комната, 6 сотих замин, шаҳри Ваҳдат, деҳаи Ҷавонон, баъди гурхӯрда, баъди деҳаи гурхӯрда. хона мега тайёрай, бидро зиндагӣ кӯ шербача. ҳамаи шароитош ҳастай, об свет, хоб ҳамаш ҳаст. хулас дегдон ин тарафо масъалаи агарод, дарахтҳои мевадиҳанда худошон кадаган, ҳамаи чиз қати мақсад мефурӯшанд. чизҳои даркорӣ хулас аст.
об ҳам ҳастад дар даруни хона ду подвали калон. хуллас дӯстон, занговат кард, чахчах кард, пирсен маъқул бошад рақамҳои 806 занг бизанен, маслиҳат хонаро бигирен. фақат аз мои реклама баъри шумо, аз шумо агар имкон боша бачаҳко ҳамин як лайк бизанен, чунки се навори последний бениҳоят просмотр пони пас шагаи дастгирӣ нест. бачаҳо дастгирӣ кунен. мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дар шаҳри душанбе ноҳияи фирдавсӣ 450 000 сомонӣ мегам бо савдо мекунанд. 4 комната 1.5 сотик замин масоҳат дар душанбе ноҳияи фирдавсӣ маҳаллаи гулбутта меган. пеши мактаб, масҷид, поликлиника. иборат аз 4 хона, 1 подвал, об свети доимӣ. хуллас гап 1.5 сотик замин масоҳат. ремонтҳои хона бад нест бачаҳко. чотка, фасон, хушрояк, дарвозаи калон задаги ҳамиқа ки 1.5 сотик хай дар душанбе ҳамиқа мешавад бачаҳо. у тарафҳо бениҳоят ҳама нарх наво қиматай 450 000 сомон. касе мехара занг занен, маслиҳат бигирен. наворо маъқул боша агар дар комментарӣ ҳатман Саодот ва пеш. хоҳиш ай ҳаматон бачаҳо, касе ки голоса шунавид ҳамин 3 та 4 та комментария кунен, лайкҳоро ҳатман занен, ҳамин наворо паҳн шава. бениҳоят дастгирӣ 3 рӯз зай нест бачаҳо азиз. мегзарем ба ҳафтум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшии навбатии мо дар душанбеашам хонаи назди ҳавлигӣ, чойноби калон, дарози задагӣ, ҳавли стяжка кардагӣ. хайди ресен 440 000 сомонӣ, ноҳияи Сино. хоб аммо территорияи Зарафшон дӯстон, эҷа гуфтанга Сино, кӯчаи Зарафшон ҳамон тараф. хуллас 5 комната 12 сотик замин масоҳат. хона дар наздикии бозорчаи Зарафшон. 5 хонага, ошхона, анҷомхона, ҳоҷатхона ва ғайра. дар паҳлӯи хона яъне ки дидесен, яъне чойлоби калонам задагӣ, ҳавлии калон, об свет ҳам ҳастай. ин масалан нашоташ танқисӣ нестай дӯстон. занговат кан масъала кен, голос камда пастай, телефонро баланд карда гӯш кунед дӯстон. хоҳиш ай ҳамаи шумо. мегзарем ба ҳаштум хонаи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар шаҳри ваҳдат 170 000 сомонӣ. бачаҳое ки квартира хостен шуморо мо яъне ки расчётона гирифтем. як комната квартира дар якум этаж 26 метри квадратӣ ҳамин ҳолат савдо мешавад. хонаи фурӯшӣ дар пушти ҳайкали модар. беҳуда занг назанед дӯстон. нафаре ки квартирахар ҳастен дар ваҳдат хоҳиш кардем, ина мо мондем. рақамош барои тамос 939 99 14 78. занг бизанед. аз номи канали мо Саудо ТВ бо ҳамроҳи шумо ягон сум арзон мекунад. иншоалло скидкаи хуб ҳамроҳи шумо мекунад бачаҳо. занговат кард, чахчах кунед. замино, хонаҳо, мошино, квартираҳо шумода боша агар фақат бачаҳо видеонавор кунен, видео кунен, телефонро барака гирифта мода роӣ кунен. 1.5-2 минут видео кунен, роӣ кунен, рекламаш мекунем иншоалло. мегзарем ба наҳум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар шаҳри Бохтар, Қурғантепа, бозори Нихи, Китаи бозор дӯстон. 210 000 сомонӣ. ҳамин хел хонара ҳамин қабар доштиян, яъне ки бо кирпичи пухта далчи худотон мегирен, ремонт мекунен, зиндагӣ мекунен дӯстон. 2 комната квартира дар наҳум этаж 48 метри квадратӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар дар доми 11 ошёна. ин хона худаш дар наҳум этажай. Нихи бозор, пеши донишгоҳи Носири Хусрав, 48 метри квадратӣ. дом бучидагиай. хуллас дарунша касе ки мехара худаш ремонт мекунад, зиндагӣ мекунад. нашод квартираҳои яъне ки гуфтем ки кредит бачаҳко ака вақте ки роӣ кардан рекламаш мекунем. хоҳиш ай ҳаматон нашоти хонаҳо соҳибошона занг занед. мода занг назанед, мода фақат барои реклама кардан, фурӯхтани замин, мошин, хона, квартира ва техникаҳо, компания, аппаратҳо фақат мода муроҷиат кунед бародари азиз. хеле нашоти хонаҳо, квартира худошона занг занед. хоҳиш ай ҳаматон номерошон мондагем. мегзарем ба даҳум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар шаҳри Турсунзода дар Регар 195 000 сом. ҳамин доми зард десен, ана ҳамин домай. хуллас як комната квартира дар ҳафтум этаж 37 метри квадратӣ дар 4 микрорайон. срочно
4 میکروران 1 کمناته 7 метр 37 метр квадрати. هفتم آ دام میگه خلاص دام نوای ремонт قطعی خیلی دستن در همین نزدیکیش گیردوانش مکتب صدیق بازار бассейн خلاص جوی بهترین جو بنهایت جوی удобни سودا میشه با نرخ 195,000 کسانی که خریدارن همون نفر زنگ زدن مطرح کنین بگیرین معلومات های هر یک خانه را خلاص گوش کردین دوستان عزیز خودتون باز زنگات کرد چخ کرد بگیرین بچه عزیز میگذاریم به 11 کوارتیر فروشی کوارتیر فروشی است در شهر دوشنبه انمی دومی زردشم دوشنبه دا 220,000 سومانی 1 کمناته کوارتیر 3 метр 31 метр квадрати در کوروان بعد یوبتوی کوروان کتی چیزوش سودا میشود کمتر محصولاتش یعنی که محصولات ساختمان دیدستن هسته اووردگان تیورای خیلی علیشی یگان ماشین خوندای اونت باشه بالوی سومون بتن میگن خیلی علیش هم میکنن یکی اکده سوم در کار خلاص خوندای اونتتون هم میتن یگان سوم بلوش میتن خونه را میگیرین همیقه واریان نشد علیشی هسته دوستان خلاص خودتون رقمای 933 را زنگ میزنین مثلا میگیرین خونه دیدین کدام حالت ده همین خیلی فروخته میشوه نوار و چود تمام میشوه جا به حال همون افرادی که تماشا کردن لایک دادن رحمت به همتون قسمتی هستی نمره برای رکلام کردن زمینو ماشینو خانه ها کوارتیرها باشه اگر ویدیو نوار کرده روی کنین که اگر نباشه صورتاش هم باشه میشه روی کنین رکلامش میکنین فروشم بگذاریم همین یه لایک بیفله یا بار دیگه میگم بچه بزنین چون که 50-60 میمون میین خوش به حال همتون از دوشی فقط دستگیری بچه نوارو را دست اجداد کنین خواهی خطان احتیاط کنین روی کنین بچه که خونه خر هستن مایل برادر عزیز تا نوار باید نه خطان احتیاط کنین